салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ана ҳамин хел як крем аз сафедии тухмро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин крем ба мо лозим аст 3 дона сафедии тухм, 1 қошуқча аз оби лимон, 1 қошуқча ванилин, я каматарак намак ва об, шакар. Дар аввал мо на ҳамин хел мегузорем шакарро бо об дар болои плита намин хел то об шудани шакар каме намин хел ҳамроҳ мекунем оҳиста оҳиста ки дар танои аму каструли мо начаспад амун шакар. Намин хел шакар ки об шуд мегузорем ва дар ин ҷо мегузорем ки ҷӯшад. Дар ин ҷо мо амун сафедиҳои тухмро лад мезанем, каме шакар, каме ванилину намак андохта намин хел лад мезанем то сафед шуданаш, то ғавз шуданаш кунем. муддати 4-5 дақиқа мумкин кашад ки намин хел сахти хушрӯ шавад. Намин хел ва дар ин ҷо аллакай шакару оби мо ҷӯшид, намин хел ғавз шуд. Мо ҳозир месанҷем тайёр аст ё тайёр нест. Дар як намин хел пиёла оби хунук мегирем, 1 қошуқча аз намин сиропи тайёршуда меандозем ва мебинем бо даст намин хел месанҷем. Агар ки дар дастамон намин хеле биёяд, намин хел тайёр аст. ва дар ин ҷо мо камтар аз ҳамон аллакай ва камтарак хунук шуд, на он қадар гарм аст. намин хел кам кам андохта лад задан мегирем. дар сафедии тухм андохта кам кам лад задан мегирем. раҳмат дӯстони азиз ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. Раҳмат барои дастгириётон, барои гапҳои хубатон. касе ки нав ба канали мо пайваст шудааст, хушомадед. миннатдорем аз ҳар як шумо. боварӣ дорем ки то охир бо мо мемонед. ва дар ин ҷо 1 қошуқча аз оби лимон ана ҳамин хел дар охир меандозем ва муддати 7-8 дақиқаи дигар ана ҳамин хел бо миксер лад заданро давом медиҳем то хунук шудани ҳамун сироп мо хунук ки набуд, ҳамида сафедӣ андохтем то хунук шудани авай на хел лад задан мегирем. дар иҷа мада фариза ёрдам кадестай кам кам намин хел тайёр шуд. ҳозир мо месанҷем ку барои гул андохтан ҳам мешавад ё ки не. хело креми хушрӯ барои гул андохтанам хеле хуб аст, тағйир намеёбад. намин хел чӣ хеле ки дида истодед ягон тағйир намеёбад. метавонед чӣ хеле ки гул андозед андохтан мегиред. ман дар ин ҷо 1 насадкаро истифода бурдам, барое ки ҳамин 1 насадка кофӣ аст барои санҷидан. агар ҳамаашро истифода мебурдам бо медидем ки чӣ хел гулҳои аҷоиб мешуд. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо будед. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. миннатдор мешавем агар ки видеоро поделиться кунед.